ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 3 марти соли 2024 ирӯза навор якчандта мошино ҳастанд. Баъре шумо пешоҳод кардем тамошо кунем бо диққат. Opel Astra ҳастай, Opel Astra G ҳастай, VAZ 21099 ҳастай, 2106 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай. Хулас тракторҳоам фурӯшам ҳастанд. Беҳтарин навор BMW X ҳастай. Тамошо кунед навора бо диққат. Лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ай канал ягон хона мошини арзон меёбем. навори баъдина хонаҳо мешавад. худо хоҳад ҳатман барои реклама муроҷиат кунед. замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. качесвара баланд карда монем. кадом мошини маъқулаи соҳиб бошад занг зен, номерош мемонем. барем бихарем бача. фақат беҳуда занг назанем. качесвара баланд кунем. дар комментар нависем кадом маркаи мошин шумо дар маъқулаи мо ҳаракат мекунем. аз рӯи комментари шумо навора чако. лайкотонро бизанед, бо диққат маълумотро гӯшнед. эълона сар мекунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, замини холӣ дар курмега акамон аз шаҳри душанбе ленский район тарафҳои ҳисор боша мешавад. аз 2 то 6 сотиқ ҷои оӣ боша агар мешавад, ё ки мақсад овуш ба назуд кашида шава агар 3-4 сотиқ, ё ки тамоман овуш камёб боша 5 ё 6 сотиқ боша мегирн. нархшон 55 то 60 ҳазор сума. айда зиёдам боша мехарам мегам акаумон. рақамои WhatsApp +791 муроҷиат кунед. касоне ки дора акаунту даротон хештаворотан хеле заминаи фурӯшида шоша ҳам тарафо ҳами акада муроҷиат кунед. васат монайсан аз номи канали мо мехара бачако. марамат спетка заминтона фурӯша накарда. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. VAZ 2115 ҳастай ки дар ноҳияи қубодиён қарор дорад. нархша 17 000 сомонӣ мегавад. соли барош 2003 сол. нишаст ҳастани чотка. дута рақам яш WhatsApp яш телефони дастӣ. коробкаш передачи механика, краска алюминий, магнитофон, аккумулятор нав, ҳуҷҷати 5 моҳа дорад. мошин ҳолатиш соз, балонош 85%. ҳастани мошин хулоси гап сӯза. касоне ки мехара рақамои +795 WhatsApp ё ки 934 телефони дастӣ аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. хулоси гап мошинча сирош нишагай чоткаи бадай газ, бензин, мотори 1.6, коробкаш механика. муомилаи хубам хулоси гап дора. 4 балон зур 85%. краска соз, мотор, коробка ходовой соз. нафари дар корае ки мошина бигира ҳай карда бигарда. ва баъдан бачако канали навмо, канали Auto TG ки силкаш дар комментария мондагай. дар омада подписатсия кунед. беҳтарин мошино, хонаҳои арзон дар ҷо монда мешавад. хулос муомила кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes H-ка ҳастай ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. солиш 1996, 38500 сомонӣ нарх. гази бензин, мотори 1.8, коробкаш механика, мотори 1.8 простой. WhatsApp шуда муроҷиат кунед аз номи канали мо Саудо ТВ. даруни берун объёмни кардагай, коробка, мотор, ходовой, краска зурай хулоси гап. срочно харидори аниқ бошӣ, занг бизан. савдош мекунем. савдо дар назди мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад бачако. ҳамин навораи мо шумо дар маъқул баша брадар азиз. лайкотонро бизанед. навораи моро фолӣ тамошо кунед. 7-8 наворае ки дастгирӣ гарани паст аст бачаҳо. хулоси гап дастгирӣ кам боша, мошинои арзон кам мешавад. тамошо кунед дар ҳамин навор назар ба навораи дигар мошино камтар қиматтаранд, чунки чанд қадр дастгирӣ шава мошинои арзон мешавад азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. VAZ 2114 ҳастай ки солиш 2010, объём мотори 1.7, коробкаш механикай. мошин нархаш 160 000 рубл ба сумми русӣ. ба тоҷикӣ ба фикр мекунам чанд қимат мешавад? 16-17 ҳазор мешавад фикр мекунам. сушёриш бензини холӣ город Москва, хоб город Одиновский ҳамун тарафо хулоси гап қарор доштааст. хулоси гап роӣ кардан. сушёриш бензин, коробкаш механика, мотори 1.7, 2010 сола, 2114. касоне ки хоҳиш карден бигирен ша дар аму Россия каси боша мақсад бачаку мегирен зиндагӣ дар кор мешава. ҳай мекунен як корбо меремин. хулоси гап ки ба паспорти тоҷикӣ просто ҳай карда мешава мегам. ки ба праваи тоҷикӣ гуфтаги бачаку. хулоси гап муомила кунен, маъқул боша бигирен ша 2114 харо ҳамҷо бошен. занг зада бихаренш. беҳати бад бачаҳо хоҳиш мекарден, ҳам роӣ кардан. хулоси шумо да навориш кардем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ имрӯза.
Ford Focus астае ки соли 2008 авиамотори 1.8 ишам дар тарафҳои Русия городи Екатеринбурго қарор дорад. ҳамун тараф 565,000 рубл. Хулоси гап WhatsApp-шон +977 ёки телефони дастӣ +952 да занг мезанед. Ford Focus 2008 сол, мотори 1.8, коробкаш механика, 4 та электропакет, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Салон кожа. Екатеринбургда қарор дорад. Хулоси гап занг мезанен, маъқул боша мегирен, фикр мекунем барои такси гарани удобне буд азиз. ин мақсади мошино кам расход барои такси задан зури бадай. Метавонен ҳай карда бигарден. Занг бизанен аз номи канали Савдо ТВ бо маслиҳати хуб ҳамроҳшон мекунам. Хулос беҳуда занг назанед бачаҳо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 астае ки солаш 2003 солай, коробкаш механика, моториш 1.7 литр. ноҳияи фархорда қарор дорад, ҳуҷҷат надорад, 12000 сомон нарх. муомила дорад. хулоси гап телефонаша мондем 937. занг бизанед, маслиҳат кунед, маъқул боша биге. агар ки дар шумо ҳамхели хонаҳо, мошино, замино, чизе боша, агар дар имо WhatsApp ки дар аввали навору мондагай ҳамуда роҳӣ кунем бачаҳо, мо рекламаш мекунем. лайкотуна бизанед, падилитса кунед навора. мошине ки маъқулай барем бихаренаш, каси да маъқул намешавад, падилитса кунед. ҳастаи нафаре ки ҳамин хели мошин мехоҳанд. ва баъдан бачаҳо гуфтанем, вақте ки мошина хариданем, проверкаш кунед. просто так айрастия сума роҳӣ накунед. бисёре бачаҳо мегӯянд ки ҳамин хели карочи айрастия сумаш роҳӣ кардем, мошин вақте мерем хоҳада вайронай. охи ҳамин одам да худованд ақл дода бачаҳо. ҳамин гап мақсад нодуруст бошад, наистен ки нодурусте бачаҳо. ҳамин ҳолатода хулоси гап дучор нашем барои азиз. номерои ма барои реклама кардан: мошин, замин, хона, квартира, техника, аппарат, компютер, велосипед, чизе боша мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. дар YouTube канало, TikTok, Instagram ҳаракат мекунем, кортона буд кунем. дигар ҳоҷат ба мошин бузор рафтан фикр мекунем нестай. ай хонатон миям мошинтона чикор мекунам, мехарам. ва шумо агар мошин, замин, хона дар кор боша, рақамода бинависем WhatsApp мода, мо ёфта метем, ака ягон сум ҳақмона мегирем, шумо да ёфта метем иншоалло бачако. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ имрӯза. Opel Astra-G астае ки солаш 2001 сол, шаҳри Душанбеда қарор дорад. Astra-G харо ҳамиҷа бошин. агар инами рақамҳои 0075 57 723 занг мезанен аз номи канали Савдо ТВ. муомила мекунам. хулоси гап ҳамроҳи шумо бо ягон сум мегзарам. дар ҳолати хуб қарор дорад. солона ҳуҷҷат нав кардагай, мотор инжектор 1.6 литр, коробкаш механика, нарша 54500 сомон мега, краска тоза, дискои зурзадагӣ баронош. хулоси гап зур мотор, коробка хадавои чотка. каси дар кора мега мошинчаро бигирада, чукна ҳай карда бигарда. метавонед аз номи канали мо занг занед, маслиҳат кунед, бигирем баъд. Astra-G харидор роиш кунед, но хулоси гап бихаранд, чунки Astra-G гарани қиматан. камиша ҳаракат кардем ки арзон шавад, биёвем барои шуморо пешниҳод бикунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ астае ки трактор T28 притсеп дура мегам. ҳамин хел гуфтан. статор, аккумулятор нав, 4 баллон нав, ноҳияи воседа қарор дод, деҳаи Истиқлол 35000 сомонӣ. ина тилишкаш падаркашер бачаҳо. хулоси гап муомила дорам. 35000 трактор мехарӣ, хоб тилишкаша падаркат мекуна. хулоси гап айпишти зиндагӣ мешай. 35000 ноҳияи восед, деҳаи Истиқлол успет када бигирен. каси трактор мехара, роиш кунен. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi астае ки солаш 1998 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 12300 сомонӣ нархаш. 12300 сом нарх. бензин, газ, мотор 1.6, коробкаш механика. рақамош мондагем 933 37 11 44. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. барои ҳай кардан тайёрай. нарх масъалаи нархша муомила мекунем. бо 1 сола ҳуҷҷат
аккумулятори нав алишам мешава. вариантҳои алишира худотон пешниҳод кунед, чунки нагуфтанд кадом маркаи мошин қати алиш мешава. может бит мошини қимат дошта бошад битен ягон сумтон мета, ёки айда арзонам боша, мақсад ягон сумшон метина кара, неки сумаш дар кори 12300 ҳозирашта нақша гуфтагиам бардар азиз. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C класс ҳастае ки солаш 2002 сол аст. бачаҳое ки Mercedes хостен амирӯза навор 2 ё 3 Mercedes-а пешниҳод кардем барои шуморо. шаҳри Душанбеда қарор дорад 43000 сомонӣ бензини холӣ, мотораш 2 коробкаш механика. срочна мошин як даст гаштагай, ҳолаташ мақсад беҳад хуб, авангардай. рости бачаҳои авангард чӣ бошад? дар комментар нависен, худмо фаҳмем ки ҳамин чӣ бошад. документи солона, ҷои пусидагиш нестай, ҷои сумгиришам 43000 сомонӣ. мошин дар Саховат қарор дорад. шаҳри Душанбе дар Саховат территорияш мақсад қарор доштааст. дискоша бинед, дам бигирен, краска тоза. мошинча ҳолаташ беҳади бад тозаи бад мегам. метавонед занг бизанед, маслиҳатам бигирем баъд азиз. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузов универсал караван, солаш 1998 последний моделаш. шаҳри Душанбеда қарор дорад. выпуск последний бахшиш 33000 сомонӣ бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. рақамои 914 занг мезанем, масъал мекунем. мардуми мошинхар, караваным дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор балоно садай, задагӣ пусидагӣ надорад. краска соз, ходовой 50%. газ, бензин кати кор намекуна. айни ҳол ҳозирашда газ кати рафтестай бо муомила дора. может бензиниш бачаҳо ягон камбуд дора. хулас маълумоташа рақамои 934 занг мезанед, парраша мегирем бачаҳо. айвид мошинча тоза тотесай, ака дели ҷигарша худотон меренда проверкаш мекунен, мегирен. мошино арзон шид, қимат чӣ? дар комментар нависен ки ирӯза мошино чот кардид. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ имрӯза. Opel Astra G ҳастае ки солаш 2000 сол бардар азиз. Astra G харо онҷо бошен тамошо кунед. 52000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин маркаи мошинча 2000 сол. бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва дар шаҳри Душанбе мебошад. мошинча 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллонаш нав. масъалаи аккумуляторшам нав. мошин мотораш 1.6 простой, дарош электропакет, состояни чотки, дискои зурзадагӣ. ҳамин мошин хулас бачако худотон боз занг бизанен, маъқул боша бигирен. навори баъдинон бардар азиз оиди хонаҳо мешава. касоне ки хонахар ҳастен, заминхар ҳастен, тамошо кунен. касоне дар хона дар кора, замин дар кора ва баъдан дар WhatsApp мо нависен, ака ҳақмона мегирем, ҳаракат мекунем, ёфта битем бачаҳо. иншоалло миёем метавонам. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 ҳастае ки солаш 2003 сол бардар азиз. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 13000 сомониш мегам. 13000 бензини холӣ, мотор 1.6 коробкаш механикай. рақамои 305 05 95 95. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. транзитай рақамош. краска, мотор, коробкаш садай. сидениҳои пеш Opel задагӣ. салон тоза, сентрзамок. охири нархи арзон намешава. срочна сум дар кор бо нархи 13000 сомонӣ. беҳуда занг назанед. касоне ки харидори конкретниен, ҳамин 13000 оо биёрен, мегам мошинчара бигиред бирен. 2003 солша бачако. дӯстон азиз, касоне ки лайк намонден, ҳамин голоса гӯш карди, шерина ҷошта лайка биза ки штоби дер накунда. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. BMW X3 ҳастае ки солаш 2008 сол. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 65000 сомон меганша. дизелай.
мотор шуда, коробкаш автоматай. рақамои 970 занг мезанед. мошин ҳама ҷош кор мекуна. ҳами худам мега дим хазайни ҳами мошинам ай вагон фуровардан баъдан мегам. бигемша мешава хулас. мотор, коробка 100%, мошин задагӣ, пусидагӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касе мехара ҳами рақамои 970 занг бизанед, гуфтестанд. дисковош зур, балонаш зур. BMW X3 сади накунед, BMW бо дигай мошинои калон шай хулас бачако. дар рӯи экранатон мошини нав мондага бачаҳо, ям канали нав монай. хулас дига бадуред, подписатсия кунед. дар инҷа бо беҳтарин мошино хонаҳо монда мешава. хулас канали хидмат маъқул боша бинен.